сӯхтори бузург 2 сентябри соли 1666 дар нанвохонаи Томас Фернер дар Пудгил-Лейн дар қисми шарқии он вақта шаҳри Лондон дар наздикии дарёи Темас оғоз ёфт. сӯхтор то 6 сентябр давом кард ва дар ин 4 рӯз 80% қисми марказии шаҳри Лондон сӯхта нобуд гашт. дар ин сӯхтор 13500 хона, 87 калисо ва якчанд биноҳои ҳукуматӣ ба коми оташ рафтанд ва ҳамчунин кӯҳантарин калисои шаҳр Павели Муқаддас сӯхта нобуд гашт. ин сӯхтор сабаб гашт, ки ин тағйиротҳо дар ин шаҳр ба амал биёяд. сохтмон бо чӯбу тахта манъ шуд. ҳар як маҳалла бо таҷҳизотҳои сӯхторхомӯшкунӣ муҷаҳҳаз шуд. калисои Павели Муқаддасро бо гумбази калон сохтанд, ки имрӯзҳо яке аз аломатҳои шаҳри Лондон мебошад ва ин муҷассамаи сутуниро ба хотири ин сӯхтори бузург сохтанд.